салом шунавандагони азиз, таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз душанбе 12 декабри 2020 сол аст ва хабарҳоро аз таҳаввулоти сиёсии имрӯзаи Тоҷикистон шурӯъ мекунем. дирӯз якшанбеи 11 октябр дар Тоҷикистон интихоботи президентӣ баргузор гардид. имрӯз бошад 12 октябр Комиссиони марказии интихобот ва райъпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаҳои интихоботи президентиро эълон доштанд, ки мувофиқи он президенти кунунӣ Эмомалӣ Раҳмон, ки аз ҷониби ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ва Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ҳамчун номзад ба интихоботи президентӣ пешбарӣ гардида буд, 90.92% райъи мардумро ба даст овард ва дар интихобот ғолиб дониста шуд. рақибони дигари интихоботи президентӣ Рустам Раҳматзода аз ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ 3.3%, Рустам Латифзода аз ҳизби аграрӣ 2.15%, Мироҷ Абдуллоев аз ҳизби коммунистӣ 1.7% ва Абдуҳалим Ғаффорзода аз ҳизби социалистӣ 1.49% райъи орои мардумро ба даст оварданд. бино ба маълумоти Комиссиони марказии интихобот ва райъпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тарафдории номзад аз ҳизби аграрии Тоҷикистон Латифзода Рустам 127,746 нафар, ба тарафдории номзад аз ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон Раҳматзода Рустам 90,587 нафар, ба тарафдории номзад аз ҳизби коммунистии Тоҷикистон Абдуллоев Мироҷ 49,212 нафар, ба тарафдории номзад аз ҳизби социалистии Тоҷикистон Абдуҳалим Ғаффорзода 62,853 нафар, ба тарафдории номзад аз Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон, иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ва ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 3,837,927 нафар ё худ 90.92% овоздиҳандагон рай доданд, менависад агенти миллии иттилооти Тоҷикистон Ховар бо истинод ба Комиссиони марказии интихоботи. дирӯз дар ҳафти интихобот Комиссиони марказии интихобот эълон доштанд, ки то соати 15:00 дар интихобот 70.1% овоздиҳандагон ширкат варзиданд. ҳамин тавр интихобот баргузор шуда ҳисобида шуд. дар идомаи мавзӯъ назаре ба душанбе мекунем. дар нишасти матбуотӣ ҳайати нозирони байналмилалӣ ва минтақавӣ низ ба хабарнигорон фикру андешаҳои худро оиди интихоботи президентӣ баргузор шуда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд. Олег Бленков, узви ҳайати нозирони Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил, интихоботи президентии Тоҷикистонро кушода ва рақобатпазир унвон кард. қайд карда шуд, ки интихоботе, ки рӯзи 11 октябр баргузор шуд, мутобиқи Конститутсияи Тоҷикистон ва қонунгузории ҷумҳурӣ баргузор шуда, инчунин ба принсипҳои байналмилалии демократия комилан мувофиқат мекунад. қаблан роҳбари ҳайати шӯрои федератсия ҳам оҳангсози гурӯҳи нозирони Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил Олег Мелничко изҳор карда буд, ки интихоботи президенти Тоҷикистон дар доираи стандартҳои байналмилалӣ инчунин бо риояи талаботи қонунгузории миллӣ баргузор шудааст. ҳамчунон вакилони Думаи давлатии Русия низ ҳамчун мушоҳидони байналмилалӣ ба зиёда аз 50 қитъаҳои овоздиҳӣ дар интихоботи президентии Тоҷикистон ташриф оварданд, ки Казбек Тайсаев, вакили палатаи поёнии парлумони Русия, гуфтааст, ки овоздиҳӣ хуб омода шуд ва бидуни қонуншиканӣ ҷиддӣ гузашт. тибқи маълумоти пешакӣ Комиссиони марказии интихобот, иштироки интихобкунандагон дар интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 85.39%ро ташкил додааст. то кунун дар мавриди ворид шудани шикоят ё маълум гардидани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар ҳафти интихоботи баргузор шудаи президентӣ Комиссиони марказии интихобот шикоят дарёфт накардааст.
мавзӯи интихоботи баргузоршудаи президентӣ дар Тоҷикистонро идома медиҳем. Дирӯз 11 октябр дар шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Уфа ва Новосибирски Русия низ 5 участкаи овоздиҳӣ барои рай додани шаҳрвандони Тоҷикистон аз соати 8 субҳ то 20 шом фаъол буданд, ки участкаҳои овоздиҳӣ дар бинои Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва консулгариҳои генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳрҳои номбурда бо қарори Комиссиони марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шуда буданд. Рафти мушоҳидаҳо нишон дод, ки аз субҳи барвақт ҳамватанони бурунмарзӣ бо дарки баланди масъулияти шаҳрвандӣ бар интихоби ояндаи сарвари давлат аз ҷиҳати боз ҳам гулгулшукуфоии Тоҷикистони маҳбуб, рушду равнақи ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат ба ҳамин гуна пойдорӣ, сулҳу истиқлол ба номзади мавриди назарашон рай доданд. Ширкати фаъоли ҳамватанон ҷиҳати рай додан дар интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо дар шаҳри Москав, балки дар участкаҳои дигари овоздиҳӣ дар шаҳрҳои Санкт-Петербург, Екатеринбург, Уфа ва Новосибирск низ ба назар расиданд. чун интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи пандемияи ҳамагири коронавирус гузашт, ҷиҳати таъмини амнияти саломатии шаҳрвандон, нигоҳдории фазои хуби санитарӣ ва эпидемиологӣ дар участкаҳои овоздиҳӣ, ба роҳ мондани истифодаи қаламҳои яккаратат, дастпӯш, ниқоб ва маҳлулҳои антисептикӣ роҳандозӣ гардиданд, ки ин нуқтаро махсус дар суҳбат бо гурӯҳи эҷодии радиои муҳоҷир сафири Тоҷикистон дар Русия Имомуддин Сатторов дарҷ карданд. инчунин аз консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Екатеринбург ва Уфаи Федератсияи Русия низ ба радиои муҳоҷир иттилоъ доданд, ки интихобот дар сатҳи баланд ва дар як фазои хуби масъулияти шаҳрвандӣ баргузор гардид. Ширкати фаъоли ҳамватанон нишон дод, ки онҳо баҳри интихоби президенти оянда бетараф нестанд ва дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ҳуқуқи конститутсионии худро истифода намуда ва ба ҷонибдории номзади арзанда овоз доданд. иброз дошта буд консули генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург Зафар Саидзода. шумо нашри хабариро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед ва ба мавзӯи дигар назар мекунем. дар Русия ҷаласаи коршиносони гурӯҳи кории муҳоҷират дар назди Комиссиони палатаи ҷамъиятии Федератсияи Русия оид ба ҳамоҳангсозии муносибатҳои байни миллатҳо ва динҳо конфронси онлайнӣ дар мавзӯи вазъи муҳоҷирони меҳнатӣ, ки ба хонаводаҳои худ баргашта истоданд, дар мисоли шаҳри Волжский, вилояти Волгоград баргузор гардид. дар ин чорабинӣ намояндагони палатаи ҷамъиятии Федератсияи Русия, идораи мусалмонон ва муфтиёт, намояндагони гурӯҳи кории сиёсати муҳоҷират оид ба ҳамоҳангии муносибатҳои байни миллатҳо ва динҳо, намояндагони шӯрои ҷамъиятӣ назди Вазорати корҳои дохилии Русия, раҳбарияти сароясати масъалаҳои муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия, аъзоёни комиссиони шӯрои миллатҳои назди ҳукумати Русия, раҳбарияти ноҳияи Волжский, вилояти Волгоград, палатаи ҷамъиятӣ, инчунин намояндагони созмони иттиҳодиҳои миллию фарҳангӣ, ҷомеаи фаъоли муҳоҷирон ва васоити ахбори омма ширкат доштанд. конфронс вазъи шадиди марбут ба коронавирус ва таъсири он ба ҳаёт ва зиндагии муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия, хусусан дар вилояти Волгоград баррасия гардид. гуфта шуд, ки муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо, занон ва кӯдаконе, ки дар давраи низоми карантинӣ маҷбур буданд дар Русия бимонанд, аксарияти кул бо вазъи бекорӣ рӯбарӯ гардида даромади худро аз даст доданд. қайд карда шуд, ки мутаассифона муҳоҷирони меҳнатӣ дар минтақаҳои дигари Русия, ки бо кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил ҳам марз мебошанд, дар давраи пандемияи коронавирус ва баста шудани сарҳадҳо ба ҳолати ғайримунтазира дучор шуданд. илова гардид, ки ҳадафи конфронс ҳалли ин вазъ ва ҳалли масъалаҳои расонидани кӯмаки имконпазир ба муҳоҷирон мебошад. дар навбати худ сардори сароясати масъалаҳои муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия, генерал-лейтенанти политсия Валентина Казакова қайд кард, ки ин мушкилот чанд моҳ аст, ки таҳти назорати доимӣ аст. масъалаҳои мазкур ҳамарӯза бо роҳбарияти сафоратхонаҳои кишварҳои дахлдор баррасӣ карда мешаванд. бо талошҳои муштараки ҷонибҳо масирҳои нақшаи сафар тавассути Қазоқистон мувофиқа карда шуданд ва қисми зиёде аз муҳоҷирон тавассути автобусҳо ва қатораҳо интиқол ёфтанд. инчунин дар доираи чорабинӣ иштирокчиёни конфронс бевосита бо намояндагони ҷомеаи муҳоҷирон суҳбат намуданд. ҳозирин натиҷаҳои конфронсро ҷамъбаст намуда ва ҳамаи иштирокчиён якгилона андешаҳои худро оид ба аҳамияти фаврии мушкилоти мавҷудаи соҳаи муҳоҷират иброз доштанд.
мураббии варзида, дастпарвари мактаби варзишии футболи Тоҷикистон, футболбози маъруфи тоҷик ва ҳоло мураббӣ Рашид Раҳимов сармураббии дастаи футболи шаҳри Уфаи Русия таъин гардид. мураббӣ муаррифии Рашид Раҳимов рӯзи якшанбе баргузор гардид ва раҳбарияти клуби футболи Уфаи Русия то охири мавсими бозӣ бо мураббии варзида шартномаи корӣ ба имзо расониданд. қаблан дастаи Уфа ки дар Лигаи олии Русия бозӣ мекунад, мураббӣ Вадим Евсеев сарварӣ мекард ки 7 октябр аз мақоми худ истифо дод. Рашид Раҳимови 55 сола собиқ капитани дастаи футболи машҳури Помири Душанбе пас аз баромадҳои бомуваффақият дар Тоҷикистон, Русия, Испания ва Австрия ба мураббигӣ гузашт. дар ин соҳа ба ӯ муяссар шуд ки ба Локомотив ки дар мавсими бозиҳои солҳои 2008-2009 чемпионати Русия бар ӯҳда дошт, бо Адмираи Австрия ва Медлинг Перм Амкар ва Грозний Трек ки баъдтар Аҳмад шуд, кор карда ва роҳбарӣ намудааст. шумо тафсили хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. саломат бошед. дар соатҳои баъдӣ интизори хабарҳои тоза бимонед.